ҳам рӯзи ҳафтум мо рафтем ҳамҷо масҷидам ғайррасмӣ рафтем хабаргирӣ ки вай масҷид маҳкам буд. мо 5-6 бор рафтем ҳамҷо фаҳмондагӣ кардем ки ҳамин масҷид ғайррасмӣ масҷиди расмӣ нахонем. хай натонӣ рафта хонатон нахонӣ ягон вай надора. ин қонунай, қонуни сарвари давлатай, қонуни ҳукуматай, я бояд иҷро кардан нарко. мо рафтем масҷида нишон дидум, дур омадум, ҳамаша дидум. хай 5-6 одаме ки ҳам нафаре ки ҳамҷо будан дар ҳуй дур омадум, ман фаҳмондагӣ кардам ки мумкин нест, ҳуҷҷат надоред. баъд ба ҳуҷҷат техпаспорту сертификати шумо кардӣ кор мумкин нест. худ кумитаи дин ай фарҳанг қоғаз бояд мегирифтем. баъд ҳамҷо ман фаҳмондам шуна 10 дақиқа бурид ҳамҷо качон гав задум, фаҳмондагӣ кардам дар дери хонаи худум. ман ягон кори зиёдтӣ накардам, фаҳмондам. чӣ ҳолате ба шумо масалан пеш омад? Он намозгузора, онҳое ки дар масҷид буданд, чӣ гуна ба шумо рафтор, чӣ ҳарфҳоеро ба шумо мезиданд ки шумо сахт асабонӣ шуда будед? хеста тарафи ман вай карданд ки мо хонда мегирем кори хитакун танзими барои худти. ман асабон давлениём баланд мешавад ки ман асабон беҷам одам сурх мешавад. ман баъд гапҳои безеб гуфтум, не ки ман дар дери хонаи худ ягон гап безеб нагуфтам. ман берун буромада будам бахшиш. ама хай бахшиш мепурзум ки барои ҳақоратум. не ки дигар корум қонуниай ягон вай надорум ки ман накард. ин кора бояд кадан дар кора, ин кор бояд мешида. аз ин масҷиди меҳрободе ки шумо он рӯз дидан кардед ва ин ҳолат пеш омад, кадом санадҳои он намерасид? чӣ гуна бояд ғайриқонунӣ аст? оё фаъолият дорад ё не? ин ҳуҷҷатҳои расмӣ надоштанд. техпаспорт доштану сертификат. вай ҳамин хонаам техпаспорт метиҳанд, сертификат метиҳанд. не ки ин масҷидай, ина кумитаи дин, баъд ҳам ай фарҳанг қоғазҳои дар коришона бояд мегирифтанд, дар кӯшиш мекарданд. баъд вай масҷид панҷвақтаи расмӣ мекарданд. барои ҳамин ин масъалаи санадош намерасид. намерасид. ҳамин чизе ки ҳамун чизо ки бошанд, ягон вақт ягон кас вай масҷида маҳкам кардан наметавонад, кордорам намешавад. ҳуҷҷатоша бурда ба кумитаи дин пешниҳод кунанд, ба фарҳанг пешниҳод кунанд, гӯянд ки чӣ мешавад оқибат, мисол кори оқибат чӣ мешавад, ҳамина фаҳмонам. мумкин ки ҳуҷҷатҳои туғри мешавад. ҳамин ки ҳуҷҷатҳои туғри шуд, чизе ки дар коришона гирифтанд, ҳуҷҷатҳои дар кори марҳамат, ягон кас ягон чӣ намегӯяд. як қишлоқда 4 масҷиди расмия, мисол калон ҳамун як давайда метавонад як қадам ра шумо худтон рафте диде ба фикрум ака ки ҳам як қанест як масҷиди ҷумъахонишон астай. хай раман ҳамҷа хона ҳеч кас ман накардаем намозхония. марҳамат рӯзи дуруст ҳамҷа хонданги. не ки дар масҷиди расмӣ хон.